пешрафти имрӯзаи ҷомеаи кишвари мо бе истифодаи нерӯи барқ ғайриимкон буда, пешбурди кору фаъолият дар самти амалишавии хоҷагии халқ ба он вобаста аст. агентии обу ҳавосанҷии кишвар ба маълумоти сокинон мерасонад, ки дар моҳи январи соли 2023 сардии ҳаво то дараҷаи поён ва ташвишовар мегардад, ки таъсири манфии он ба ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ мерасад. дар ин давра талаботи аҳолӣ ва корхонаҳои давлативу ғайридавлатӣ ба нерӯи барқ дучанд зиёд мегардад, ки ин ба сарбории зеристгоҳҳою истгоҳҳои трансформаторӣ, хатҳои интиқоли барқи ҳавоию кабелӣ дар системаи энергетикии мамлакат мегардад. инчунин сарчавии ҳаво боиси камворидшавии об ба обанборҳои нерӯгоҳҳои обии барқӣ гашта, аз рӯи талаботи нерӯи барқ зиёдшавии хароҷоти об 2-3 маротиба меафзояд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 95% истеҳсоли нерӯи барқ аз ҳисоби нерӯгоҳҳои обии барқӣ мебошад. аз ин лиҳоз раёсати назорати давлатии энергетикии минтақаи бохтар аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки дар рӯзҳои сарди ҳавои зимистон нерӯи барқро бо ҳисси масъулияти баланди сарфакорӣ истифода намоянд. хеле ки ба шумо маълум аст, аз рӯи маълумотҳои дода ҳавосанҷии кишвар моҳои январ рӯзҳои сарди зимистон фаро расидааст. аз ҳамватанони азиз хоҳиш мекардем, ки нисбати истифодаи нерӯи барқ беэҳтиёткор бошед, сарфаи онро таъмин намоед ва маданияти истифодабарии барқро ба ҷо орем, ки ин пеш аз ҳама ба буҷаи оила, буҷаи корхона таъсири мусбии худро мерасонад. истифодаи босамари нерӯи барқ баракати хонадон ва пешбурди зиндагии беҳтару хубтар мебошад.